салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз, ба кулли тамошобинони шабакаи иҷтимоии ютуб. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали Фикри Шумо. Ин барномаи Фикри Шумо аст. Ман мехоҳам фикри шуморо дар бораи ин палид шунида бошам, хонда бошам. ростӣ дар фейсбук як хабаре хондам ки хело дилгир кард, хело зиқам кард. дӯстои азиз, ман фикр мекардам дар Тоҷикистон хеле палидҳо нестанд. баҳри шумо ин хабарро мехонам, гӯш кунед. таври додситони кул менависад: Рустам Болтахонов 16 августи соли 2021 тахминан соатҳои 12:20 дар ҳолати мастӣ, ин палид дар ҳолати мастӣ будааст. ҳамватанони азиз, духтари 9-сола Бобо Калонова ҳамсояи худро, ки бо дучарха машғули бозӣ будааст, дида барои фиреб ба манзили истиқоматиаш ворид намудааст. сипас дар дохили ҳуҷраи истиқоматиаш ба Бобо Калонова 10 сомонӣ ва ҳар гуна маҳсулотҳои хӯрокӣ кӯдакона дода, нисбати ӯ ҳаракатҳои шаҳвонӣ анҷом медиҳад. аммо Болтахонов бо ин қонеъ нашуда, ин бадбахт ин кӯдаки 10 соларо таҷовуз мекунад, ки дар наҷи духтарак, яъне духтар беҳуш мешавад, менависанд. Болтахонов бо мақсади фош нашудани ва рӯи пӯш намудани ҷиноят, яъне хост ки ҷинояти ин бадбахтро нафаҳманд, дар ҳуҷраи истиқоматиаш ба дастонаш гулӯи Бобо Калонова кӯдаки 10 соларо буғӣ намуда борои фишороварӣ роҳҳои нафасгирии ӯро ба қатл мерасонад. Ин бадбахт на балки ҳаёти худаш ва ҳаёти кӯдаке ки 9 сола буд сӯзонд. Мастӣ барад ба пастӣ, арақ нанӯшед.